Салом алейкум. 1 августи соли 2026 қарор дорем дар ноҳияи Қобудиён дар замини палакови ҷиянои ман як намуд тарбуз коридааст. Кампирқовун бисёр ширин аст мегӯяд. Шо харбуза ин харбузаи кампирқовун бисёр ширин мешавад. Ин бисёр калони бад шудааст. Ин аз ҳад калон шудааст. Ман дар Хуҷанд медидем. Чени тупай инашо бинӣ чӣ қадар калон. این кампирқовун бисёр калони бад шудааст. Намедонам ин ширин мешавад ё не. Инҷашта майда аст. Мана инош майда. Айнаша кушо. Чутгир, чуткани. Ин зимни. Ин зимни. Ин зимни. Ин зимни. Он тараф гузарем кани. Кани. О кампирқовун майда. Чӣ қадар калон шудааст ин? Анинаш дуруст. Ани майда шо. Анинаш дуруст дар Хуҷанд ман мебинам ҳам қатари мефурӯшанд кампирқовуна. Мана. Ин қатари дурусттар. Анам қаян. Ана қатари дуруст. Ба маъне тибқи ҳамун бозоре ки мебинем ине ки ваяш бисёр калони бад аст. Намедонам чӣ кор шуда. Ин аллакай ба маъне ин доидаи қоидаи қонунасхатиҳоё бисёр калони бад шудаанд. Инашам калон шудагӣ. Ҳам мехӯрем ҳоли напухтааст ҷиян? Не, ҳоли инашам. Кани. Беҳтарин инҷа кушо. Ҳар 1 метр да якта аст охи? Аку ман намедонам ин ҷияни мо 1 метр 3 тайку. 1, 2, 3 ин серҳосил будааст. Агар ин қимат равад агарам кампирқовун дигар шинондан дар кор. Кани иниша кушо. Инҷоам ба ҷо кардем аша. Ҳамин куҷое ки ҳаста? Худо бо шукр. Машааллоҳ. Ина бо. Кани. ин мебанда ҳоли ин майда бисёр дорад. Бисёр дурур бад надорад. Биё расво накун нарас ҳамонро. Биё расво накун нарас. Мана инҷа шабин. Мана инаша кушо. Остак. Мана ина. Дута да ҳаминҷа. Шо якта. Ина дута. Сета. Сета инҷа. Сета дар як ҷой хуб аст. Инҷа дам ҳаст. Хулоси гап худ ҳамдиёрон азиз. Кани. Кампирқовуна бинем дуана ҳа. Ина бо сета. Кампирқовуна? Аку ҷинҷак задаги барои кампир мегӯянд. Пучала шудаги барои ҳава? Ҳай мусофедам пучала. Ба ҳамин хотир ин кукча шуд бош. Кукча. Инаш чӣ инҷа? Инаша ҷи. Инша кукча. Ин пухтааст ё не оли? Не оли. Сали мондаги. Инаша ҷи инҷа. Чунашам ҳаст. Хай худо бо шукр. Ҳамдиёрон азиз. Меравем дигар ҷонавор. Мана ин замини харбуза. Ягон лайк монед агар вазбин набошад. Кани кушовая? Бале дута. Шуд майлаш.